васфи як рӯзи дард солҳоно кифояву ҳазорон калима камай. ҳарчанд ки зиндагӣ қалби шикастарат ҷо кард, гӯё ҳама ғами дунё фақат дар дили ма ҷо кард. имрӯз дасти баста мерам даруни панҷара, гуноҳа чанд нафар кард, не ки то қама мерам. э тақдири номард бозӣ кардӣ ба ҳаётам, имрӯз ба дили гирён даруни зиндонам. ман интизорам ба дидани модарзорам, мисли гули пажмондае дар биёбони хазонам. имрӯз маҷбурам ки сабр кунам ҳаёти қина зиндон мисли гури тангай. не ки ман зиндаям ашкои талха мереза, не ки ҳамдарде нест, ҳатто духтаре ки назм медида ёдаш нестам. имрӯз ман дар зиндонам ӯ дар оғӯши дигаре, афсӯс тақдир набуде ки ман ашидам ҳамсафараш. э худои тақдири номарсӯзон орзуома гӯё барқаш шикаст ӯ бола пари ҷавони ман. қадри ватана ғариб, қадри модара ятим, қадри як нафаси озодира зиндонӣ медонам, не ки барои васфи як рӯзи дард солҳоно кифояву ҳазорон калима камай. қадри ватана ғариб, қадри модара ятим, қадри як нафаси озодира зиндонӣ медонам, не ки барои васфи як рӯзи дард солҳоно кифояву ҳазорон калима камай. қомат ма шикаст хиёнати дӯсту бародарам, дар ҷои зиндон танҳоям, касе намонда габарам. ғайри модарам ки имрӯз ба ёди ҷигарбандаш ашк мереза шабу рӯз, дардай ҳар нафасаш. оча ҷон гирья накард ки ман сазовор нестам, бачаи зиндонӣ денависта ба хуни ҷигараш. хати сар то по дарда дониста ки оча ҷон баро то мисоли заҳр талха хонданаш. бугӯ хафа нестам бисаломам дард дора, и ҳаёт ранги хонае ки чандта дард дора. не ки дари озодии ма бару маҳкамай, имрӯз қомати модарам ай пишти маҳкамай. камай нафаре ки дақини табард боша, фақат анхун табрад касе намегия ҷоша. имрӯз матан метам дар ин қисмати талха шурам, афсӯс ки оча ҷон имрӯз аз шумо хела дурам. қадри ватана ғариб, қадри модара ятим, қадри як нафаси озодира зиндонӣ медонам, не ки барои васфи як рӯзи дард солҳоно кифояву ҳазорон калима камай. қадри ватана ғариб, қадри модара ятим, қадри як нафаси озодира зиндонӣ медонам, не ки барои васфи як рӯзи дард солҳоно кифояву ҳазорон калима камай.